Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 29 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 260 000 сомонӣ, мағозаи фурӯшӣ бо нархи 47 500 сомонӣ, ду хонагаҳо ки нархҳояшон ҳамагӣ аз 140 то 240 000 сомония мебошанд ва инчунин дӯстони азиз, як хонага дар 102 микрорайони шаҳри Душанбе, ду хонага дар Стари аэропорт, ду хонага дар Правсоюз автовокзал, ду хонага дар бозорчаи Дӯстӣ назди Мардон ва ду хонага дар назди бозори Корвон рӯ барои 7 ахтар. Чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, дар имрӯза навормон хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе бисёртар ҳастанд. Аз 10 та хона 7таш аз шаҳри Душанбе мебошад. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед ва боз хотиррасон мекунем ки ҳатман навормона то охира тамошо кунед. Дар охири навор як хабари муҳимро пешкаши шумо мегардонем. Бисёри бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ мебошад, поёни Корвон, раҳи Графзавод. 40 метри квадрати як хонага ба ду хонага табдил додагиянд. ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида, ошхона алоҳида мебошад. Бино аз 6 ошона иборат аст. хона дар 6 ошона ҷойгир мебошад. бинои новостройка. нархи хона бошад 260 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. хона таъмири нав дорад. оли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест дар ҳамин хона. худи бинода мардум зиндагӣ доранд, лекин худи ҳамин хонада ҳоло ҳеҷ кас баъди таъмир зиндагӣ кардагӣ нест. нархи хона боз такрор мекунем, ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 38 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. мағозаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештар номаш Ленский район, бозори нав мебошад, техпаспорт карда мешавад, алишам мешавад, бо ягон мошин срочна фурӯхта мешавад. 10 метри квадратӣ дар дуи мошинаи бозор ҷойгир аст, бо нархи 47 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби мағоза дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. мағоза дар бозори давлатии Зафар ҷойгир аст, ноҳияи Рӯдакӣ, пештара Ленский. марҳамат дӯстони азиз, метавонед мағозаро харидорӣ карда тиҷорататонро оғоз кунед. алишам мешавад, бозор гирду навош кор мекунад, техпаспорт карда мешавад, фақат WhatsApp номерои Россия мебошад. дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби мағоза муроҷиат кунед. имконияти хуб барои оғози тиҷорати худ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, кӯчаи Аҳмади Дониш. 6 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад, коридор, кондитсионер, башни термикс ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, дар ноҳияи Вусе ҷойгир аст, кӯчаи Аҳмади Дониш. нархаш бошад 210 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барқ ҳаст дӯстони азиз, мактаб, садӣ камтар дуртар ҳаст. марҳамат, ҳуҷҷатҳош 100% мебошад. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. 6 сотиқ замин ва 4 дар хона бо нархи 210 000 сомонӣ. ва чӣ хеле ки аз рӯи суратҳои хона маълум аст, хона таъмир дорад. хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика, пеши коллеҷи тиббӣ ҷойгир аст, на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. бинои истихоматӣ аз 7 ошона иборат аст. бинои новостройка мебошад. ҳамаи хонаҳо дуҳуҷрагаҳ ҳастанд. аз 140 000 то 240 000 сомония мебошад. дӯстони азиз,
нарху арзон, квадратҳо аз 41 метри квадратӣ сар мешавад, яъне 41, 59, 60 ва 65 метри квадратӣ мебошанд. Нархҳоро боз такрор мекунем. Аз 140 000 сомонӣ то 240 000 сомонӣ. Нарх вобаста аз масоҳати хона ва ошёнаи хона, яъне чӣ қадар ошёна баландтар аст, чӣ қадар масоҳат камтар аст, ҳамин қадар нарх арзонтар мешавад. боз дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, ҳамаи вариантҳо духонагаҳҳо мебошанд, дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. чӣ саволе ки пайдо кардед, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино Дуда ҷойгир аст. 102 микрорайон, поёни роддоми 3, рӯ па рӯи сауна, сароб, Xfit спорткомплекс, айроҳи калон 70-80 метр дур мебошад. Мактаби 89, донишгоҳи забонҳо, бозорчаи 102, Муросо наздаш ба мебошад. об ва барқ атаплени бемушкилӣ, таъмири миёна дорад. Як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. Аз рӯи суратҳо маълум аст ки бинои открытый лестница мебошад дӯстони азиз ва нархаш 283 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди стари аэропорт ҷойгир аст. Духонага мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз. соҳибаш мегӯяд ки хона бо ҳамаи шароитош, ремонташ тоза дар тарафи стари аэропорт ҷойгир аст ва нархаш бошад 395 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, хона дар якум ошёна ҷойгир аст. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати роҳатӣ, деҳаи Моинкач. 8 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. Бо барқ ва об таъмин аст дӯстони азиз ва нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. боз такрор мекунем. барои фаҳмидани нарх ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва дӯстони гиромӣ, роҳи ҳамин ҳавлӣ через Аманал мебошад ва худи ҳамин ҳавлӣ ба раҳи мошингарда наздик аст. яъне транспорте ки ба назди ҳавлӣ мегузарад, ба ҳамон раҳе ки ҳамон транспорт мегузарад, ҳавлӣ наздик аст. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки пайдо кардед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир аст, назди автовокзал. ду хонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз, лекин таъмираш кӯҳ намебошад. дар Правсоюз назди автовокзал бинои чорошёнага мебошад. хона дар чорум ошёнаш ҷойгир аст. крыша полностью ремонт, мегӯяд соҳибаш. ориентир главни офиси Мегафон. нархаш 420 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. дар ноҳияи Сино ҷойгир аст, тарафи бозорчаи Дӯстӣ назди Мардон. ва дӯстони азиз, якта подвал ҳам низ дорад. нархаш 430 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, охири бозори Корвон. Дӯстони азиз, рӯ ба рӯи маркази савдои Ҳафт Ахтар. Ҳамин баъде ки бозори Корвон тамом мешавад, якчанда биноҳои новостройкаи баландошона бардоштагианд. Рӯ ба рӯи ҳамон биноҳода маркази савдои Ҳафт Ахтар аст. хона ремонтош нав, ҳама шароита дорад. Медрӯи зиндагӣ мекунӣ, мегӯяд соҳиби хона, ва нархаш бошад 440 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. Духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 9-мошинаи бинои новостройка. марҳамат дӯстони азиз, кадом нафаре ки аз назди бозори Корвон хона хоҳиш кардагӣ буданд, марҳамат, духонага мебошад, 60 квадрат, 440 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, боз хотиррасонтон мекунем ки худо розӣ бошад 29 ва 30 августи соли 2023 мо ба рухсатӣ меравем, яъне отпуска. ҳавайда дӯстони азиз, 29 30 да телефономон кор намекунад. WhatsApp да нависен, хоҳиш мекунем. Кадоме ки ба мо муроҷиат мекунад, WhatsApp да нависен. худо хоҳад иншоаллоҳ 31 август баъде ки бармегардем, ҳатман ба SMS-у зангҳои шумо ҷавоб медиҳем. худамон ба шумо перезвонид мекунем. Лекин хубтар мешуд ки дар WhatsApp-амон нависен, чӣ кортон ҳаст, ҳамаша дар WhatsApp нависен дӯстони азиз. 31 да вақте ки бармегардем, ҳатман ба ҳамаи шумоён ҷавоб медиҳем. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.